сохта ва ба истифода дода шавад, то барои шаҳрвандони худ паспортҳошона аннулировад кард ва аннулировад кардан то ҳол идома дорад. Адказ омад. Чӣ маслиҳат медиҳед? Граница бароям даромада метавониста бошам? Салом тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунем бародари азиз. Кадом нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон пересикат кунед барои документотона нав кардан, номерошон мебурояд зангшон бизанед, бе ягон проблема, бе ягон камбудӣ шуморо граница мебаранд худо хоҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия таъсиси намояндагии сохторҳои қудратӣ ва муҳоҷиратро дар қаламрави ҳамдигар баҳри таҳкими ҳамкориҳо дар соҳаи амният ва танзими муҳоҷират ба нақша гирифтанд. Дар ин бора хабаргузории ТАСС хабар медиҳад. ҳукумати Русия дар бораи пешниҳоди лоиҳаи созишномаи дахлдор ба президенти Федератсияи Русия пешниҳод карданд. мувофиқи ин санад дар душанбе намояндагии вазорати корҳои дохилии Русия боз шуда, дар Москва намояндагии вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолӣ таъсис меёбад. вазифаҳои асосии сохторҳои нав аз ҳамкорӣ дар мубориза ба ҷиноятҳои фаромилӣ, гардиши ғайриқонунӣ, инчунин ҳамкорӣ мутақобила дар соҳаи муҳоҷират дида мешавад. яъне ки мувофиқи ин санад дар шаҳри Душанбе бояд ки намояндагии вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия кушода карда шавад ва бигӯем ки барои ҳамун бахши муҳоҷиратӣ хизматрасонӣ бикунад. ва инчунин дар шаҳри Москва низ бояд шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ва ба истифода дода шавад, то барои шаҳрвандони худ хизмат кунаву коршона буд кунад. яъне ки чӣ хеле медонед, чанд санадҳои нав, чанд созишномаҳои нав ба имзо расид бародари азиз ва якта мо видео карда барои шумо гуфтаистем ҳамаша. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед ва аз хабарҳои нав огоҳ мешед. кадом нафаре ки мехоҳад ҳиҷомаи бепул кунад, марамат видеоро тамошо кунед. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. як нафар нависондаи Россия чӣ кард? 3000 каса нафаҳмидем. яъне ки 3000 шаҳрванди хориҷиро бигӯем ки паспортҳошона аннулировад кард ва аннулировад кардан то ҳол идома дорад. як нафари дигар нависондаи салом ака, агар дар Тоҷикистон духтур нагзарӣ, биёи дар Россия биспорӣ мешавад? бале мешавад, лекин ин созишномаи нав мебошад миёни Россия ва Тоҷикистон ки дигар шаҳрвандо метавонанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз духтур бигзаранд, справка бигиранд ва дар Россия вақти ҳуҷҷат гирифтан ҳамин справкашона истифода кунанд. бигӯем ки ҳамин чиза иҷоза доданд ки справкара ба назар мегиранд аз ҳамин ҷара. як нафар нависондае ки салом бародар, реестр чист? ҳам тарак мефаҳмонед. яъне реестрда ворид шудани номи шаҳрванди хориҷӣ маънои ӯро дошт ки бо тавассути ягон қонуншиканӣ кардан, бо тавассути ягон қарздор будан номи ту дар ҳамин 4 списка меғалтам ва дар 4 списка ки ғалти шаҳрванди хориҷиро аз Русия депорт мекунанд. Ахмед нависондай, ассалому алайкум ака, мара аэропорт гардонданд, дар куҷо проверка кунем? аниқша мефаҳмем. аз ҳама ҷои боваринок мерен зданияи шуғули аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводид ҳастай дар уҷа. ҳамуҷада ҳамаша тафтиш карда мегам барои шумо бародар. як нафари дигар нависондаи салом ака, прописка накардаест ҳанӯзи? чӣ ба? барои прописка накардан, яъне ки приложение аминаро истифода бибарен, ин кӯмак мекунад барои шумо, ин ба манфиати шумо мебошад. ин бигӯем посредникҳоро оҳиста оҳиста аз байн мебарам. хел як нафари дигар нависондаи салому алайкум акаи Сорбон, ҳамин депорт ягон роҳ дора шодаш кунем? не, мутаассифона ягон роҳ надора то ҳамун вақтере ки муҳлати худаш тамом мешавад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум, ман работа гуфта даромадам, моҳи март патент кардам, лекин трудовой договор накардам. аз моҳи июл то ин ҷониб пули патентро наспоридам. 3 май регистратсияам буд шуд, дубора мондам, адказ омад. чӣ маслиҳат медиҳед? граница бароям даромада метавониста бошам? боз дубора агар ки реестртона проверка кардагӣ бошен ва тоза биромада бошан ҳамин чизтон, вале метавонем бирем граница. вале агар номтона дар 4 списка ворид кардагӣ бошан, мутаассифона шумо наметавонед ки граница бигзаред. агар ки биромаден
دیگر در آمده نمیتونه. یک نفر دیگر نویسنده که السلام علیکم اکای صاحبان، دعوتگری به خدمت تمام شده یا که نه؟ دعوتگری به خدمت حربی نقشش اجرا شده است، قریب 60% شد و ماهی دیگر تمام می شود. برنامه امروز را جمع بست میکنیم. خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.